مکتب ما در خانه دیم شی، مکتب جای علم تربیه، مکتب ما روز با سر خم ایت میشیم دور. амирҷон давлатов ин репро 2 сол пеш замоне эҷод карда буд ки худи ӯро мехостанд пас аз хатми синфи 9 аз мактаб хориҷ кунанд. амирҷон имтиҳони изофии таъин кардаи устодонашро супурд ва аз мактаб хориҷ нашуд. хоҳиш кардам ки ҳами ягон тареб дар бораи синфҳои ниҳо боша. ман ҳамон история ки барои худам нависонда будам гирифтам ба хотири барои ҳами риёри рафиқом додарон бахшидимаш ки ин репи амирҷон марбут ба садҳо тан аз хонандагони камсавод ва душвортарбияи мактабҳои таҳсилоти умумӣ аст ки пас аз синфи 9 бо иллати насупурдани имтиҳонҳои изофӣ ба истилоҳ бо тавсияи устодон аз мактаб хориҷ карда мешаванд. ба гуфтаи хонандагон устодон бо ин роҳ аз онҳо шогирдони бесаводу душвортарбия халос мешаванд. вазорати маориф мегӯяд дар тоҷикистон ҳар сол 30% хонандагон пас аз синфи 9 таҳсил дар мактабҳои таҳсилоти умумиро бо сабабҳои мухталиф идома намедиҳанд ё дар дигар муассисаҳои таълимӣ таҳсил мекунанд. ҳар як хонандае ки имрӯз дар муассисаҳои таълимӣ таҳсил мекунанд барои онҳо гуфтем шароит фароҳам оварда шудааст ва онҳое ки мехоҳанд ки синфи 10 ё 11ро ҳам фарогир бошанд аз муассисаҳои таълимӣ зӯран онҳо хориҷ карда намешаванд, вале ба онҳо тавсия дода мешавад ки таҳсилашонро ба хотири гирифтани ягон маълумот ё таҳсилоти коргарӣ дар литсейҳои касбӣ техникӣ ки имрӯз дар ҷумҳурӣ гуфтем хеле дар ҳама минтақаҳои ҷумҳурӣ ҳастанд идома диҳанд. вазорати маориф мегӯяд дар сурати муроҷиат кардан толибилм барои идомаи таҳсили синфҳои 10 ва 11 дар мактабҳои таълимӣ барқарор карда мешаванд. дар литсеи касбии политехникии шаҳри душанбе ҳудуди 700 хонанда таҳсил мекунад ки ҳудуди 600 нафари онҳо пас аз хатми синфи 9 ба ин омӯзишгоҳ омадаанд. теъдоде аз ин шумора хонандагоне ҳастанд ки пас аз синфи 9 аз мактаб хориҷ шудаанд. мо ай мактаб вақте ки бировардам мо намехостем дига таҳсил кунем. баъд мо вайом инаи литсей омадем, касб омӯхтем, инавод диплом метиҳан аттестат. масъулони литсейҳои техникӣ мегӯянд аксари хонандагон пас аз хатми синфи 9 ба саводи начандон кофӣ ба ин муассисаҳо меоянд, аммо ислоҳ нашуданӣ нестанд. рӯзи қадим бачаҳо кор кардан накун, муомилаи хуб қати кор кардан накун. ана дар мубайни 7 моҳи мехондагишон уман қариб 85% амир ислоҳ мешавад. уман характершон дигар мешавад, хонданшон дигар мешавад, сифати донишшон дигар мешавад, сар либоспӯшишон дигар мешавад. солҳои ахир ҷанҷол ва ҳатто ба қатл расидани мактаббачаҳо махсусан дар шаҳри душанбе боиси нигаронии волидон ва масъулини мақомот шудааст. дар аксари мавриди ин ҷанҷоли мактаббачаҳо дасти хонандагоне ҳам буд ки пас аз хатми синфи 9 аз таҳсил канор мондаанд.